Салом ба бинандагони азиз ва хуш омадед ба барномаи хабарии Радиои Озодӣ. Шаҳло Гулхоҷа ҳастам дар хидмати шумо. Имрӯз 19 январ ин мавзӯъҳоро дорем. Талафоти навбатии санъати Тоҷикистон. Ҳабибулло Абдураззоқов, ҳунарманди маъруфи синамо ва театр, даргузашт. Масалан, бойгонии Тоҷикфилмро бибинед, кулли филмҳои устод Ҳабибулло. Хуб, театр ки дигар будагӣ аст. Маблағ бар ивази хизмати ҳарбӣ. Қонунгузорони тоҷик тағйиру иловаҳо ба қонуни хизматро баррасӣ доранд. Ва тоҷирони бозори марказии шаҳри Сарафшан аз зиёд шудани нархи иҷораи дуконҳо шикоят мекунанду раиси бозор мегӯяд, амали ғайриқонуние накардааст. Ман ба ман пул ба омад, ҳозир пул ба ман наметиҳам. Ҳозир аз шумо пеш омад, ман пул метиҳ, бигӯ, ман наметиҳам. Имрӯз Ҳабибулло Абдураззоқов, ҳунарманди маъруфи синамо ва театр, ин оламро тарк кард ва ӯро дар оромгоҳи Лучоб ба хок супориданд. Солҳои ахир беморӣ ба Ҳабибулло Абдураззоқов иҷозат намедод, ки ба фаъолияти эҷодиаш идома бидиҳад. Аммо бо ин ҳам нақшҳои мондагори ӯ дар театр ва синамо номашро дар саҳифаҳои таърих ва ҳам дили мухлисон барои ҳамешагӣ сабт кард. Муллораҷаб Юсуфӣ ва Шаҳлои Абдулло дар маросими видоъ бо ин чеҳраи саршиноси Тоҷикистон ширкат доштанд. Ҳунармандони шинохта театр ва синамои тоҷик барои видоъ бо Ҳабибулло Абдураззоқов ба назди манзили ӯ омадаанд. Абдураззоқов, коргардон ва ҳунарпешаи номдори театру синамои тоҷик, дар синни 83 солагӣ даргузашт. Намояндагони аҳли ҳунар даргузашти ӯро талафоти калон барои санъати тоҷик гуфтаанд. Ҳабибулло Абдураззоқов аз қабили он ҳунармандое нест, ки масалан варақ занем, аз куҷое пайдош кунем. Шумо масалан бойгонии Тоҷикфилмро бибинед, кулли филмҳои аслан хеле хуб дар иҷрои нақшҳои аввал аз ҷониби устод Ҳабибулло. Хуб, театр ки дигар будагӣ аст. Ҳайф, ҳайф ки аз миёни мо рафт устод. Ҳабибулло Абдураззоқов чанд соли ахир бемор буд ва дар пардаи синамо ва театр зоҳир намешуд. Ӯ вақти худро бештар дар хона бо мутолиаи китобу тамошои Душанбеи нав сипарӣ мекард. Нақшҳои аҷоиб ва ғароибро бозӣ кунам, задану куштану парондан не, фалсафӣ бошад. Афсӯс, ки ин хел чизҳо нарасид. Ҳамкоронаш мегӯянд, аз ҳоли театру синамои тоҷик огоҳ буд ва аз вазъи пешомада афсӯс мехӯрд. Афсӯс мехӯрданд, ки он чизе ки солҳои пеш буд, солҳои 70 буд, солҳои 80 буд, ҳамон чиз нест, мегуфтанд. Ҳамин камтар муносибати мардум, муҳаббати мардум ё ки рӯзгори мардум мушкил шуд, ки аз театр дилканда шуданд. Ҳабибулло Абдураззоқов дар охири солҳои 80-ум ва оғози солҳои 90-уми асри гузашта аз он фарҳангиёне буд, ки ба фаъолиятҳои сиёсию ҷамъиятӣ пардохт, узви Ҳизби Демократ шуд ва як муборизи ҷомеаи маданиву шаҳрвандӣ гардид. Ҳунарманди маъруф фарзандони номдоре мисли Барзу Абдураззоқов ва Нисору Шаҳбозро ба воя расондааст. Падар хуб ки буданд, ки фарзандон мерафтанд ба аёдаташон ва албатта ҳам Барзу, ҳам Шаҳбоз хуб маслиҳатҳо мепурсиданд, албатта. Ҳабибулло Абдураззоқов 4 соли пеш дар суҳбаташ ба Радиои Озодӣ гуфта буд, ёддоштҳояшро навишта мекунад, ҳарчанд мегуфт, мардум ҳавсалаи хондани чунин матолибро надоранд. Ҳабибулло мурд, балки мурд ҷаҳоне, ҷаҳони хурраму хушбӯстон. Ҷавононе, ки дар артиши Тоҷикистон хизмат кардан намехоҳанд, бигзор маблағ супоранд. Ворид кардани чунин тағйирот ба қонун дар бораи ӯҳдадориҳои ҳарбиро дар Шӯрои парлумон раиси Кумитаи намояндагон оид ба тартиботи ҳуқуқӣ, мудофиа ва амният пешниҳод кардааст. Агар ин ислоҳот ба қонун ворид шавад, ҳаҷми маблағи озод гардидан аз хидмати ҳарбӣ чӣ қадар хоҳад буд ва умуман ҳомиёни ҳуқуқ ва сокинони Тоҷикистон дар ин бора чӣ назар доранд, дар гузориши ҳамкорони мо тамошо мекунем. Теъдоде аз сокинони Душанбе аз пешниҳоди вакили тоҷик дар бораи хизмати пулакӣ ҷонибдорӣ мекунанд. Шароити номуносиб, бадрафторӣ бо сарбозон ва марги ҷавонон дар қисмҳои ҳарбӣ аз сабабҳои аслии саркашии ҷавонон аз хизмат дар артиш гуфта мешавад. Онҳо пешниҳод доранд, ки беҳтар мебуд хизмати алтернативӣ роҳандозӣ шавад ва хоҳишмандон бо пардохти пул ба буҷаи кишвар ба хидмат нараванд. Ба назари ман, ба пулам мешавад. Ман тарафдорӣ, ки касе хоҳад, хизмат кунад, касе намехоҳад, Амонатбанк пула супорад, равад, гардад. Ну, я думаю, все-таки лучше так, потому что те, которые и так у них есть денег, они не ходят все равно. 10-11 мактаба тамом кард, мактаби миёнара бояд ҳатмӣ кунам. Тағйирот ба лоиҳаи қонун дар бораи хизмати ҳарбӣ аз ҷониби вакилони Кумитаи Маҷлиси намояндагон оид ба мудофиа ва амният пешниҳод шудааст. Ба бовари муаллифон, ин шакли хидмат метавонад сафи ҷавононро дар нирӯҳои захиравӣ бештар кунад. Ҳар нафаре, ки бо пардохти маблағ аз хизмат озод шуд, сарбози захиравӣ мешавад. Маблағи хизмати ҳарбиро бояд ҳукумат муайян кунад. Дилрабо Самадова, ҳомии ҳуқуқи тоҷик, бар ин бовар аст, ки озод шудан аз хизмат бар ивази маблағ метавонад ба қудрати артиш осеб расонад. Аз сӯи дигар, ба гуфтаи ӯ, бо ин шева танҳо ҷавонон аз оилаҳои камбизоат ба хизмати артиш ҷалб хоҳанд шуд, ки ин як нав табъиз аст. Умедворам, ки чунин нахоҳад шуд. Мантиқи ин кор маълум нест. Шаҳрвандонро набояд ба як манбаи андозсупорӣ ё пур кардани буҷаи давлат табдил дод. Набояд ин корро қонунӣ ва артишро табъизомез кард. Дилрабо Самадова мегӯяд, агар ҷомеаи шаҳрвандӣ ва ҳомиёни ҳуқуқ барои таҳияи тарҳи қонун ҷалб нашаванд, ба эҳтимоли зиёд он лоиҳа табъизомез ва як роҳи пур кардани буҷа мешавад. Шумо барномаи хабарии Радио Озодиро тамошо доред ва меравем ба шимоли Тоҷикистон. Тоҷирони бозори марказии Истаравшанро боло бурдани иҷораи дуконҳояшон озурда кардааст. Дар ин баробар аз соҳибкорон барои хадамоти коммуналӣ ва беҳдоштӣ низ маблағ ҷамъ мекунанд, ки ба гуфтаи онҳо афзоиши харҷашон бешубҳа ба нархи молу маҳсулот низ бетаъсир намемонад. Фарзон Муҳаммадӣ то куҷо қонунӣ будани афзудани иҷора барои соҳибкоронро аз раиси ҳамин бозори марказии Истаравшан пурсид. Тоҷирону соҳибкорони бозори марказии шаҳри Истаравшан аз боло рафтани иҷораи дукону раста дар ин ҷо шикоят мекунанд. Онҳо мегӯянд, дар 3 моҳи охир бори дуввум қарордодҳои яксола тағйир дода мешаванд ва хароҷотро ба дараҷае расондаанд, ки тиҷорати онҳо фоида намеорад. Шартномамо 650 сомон буд. Ин раиси нав омда, ин ваи шартномаи шумо бекор, мо раиси нав худомо азизига мекунем, 3 моҳа 700 сом кардам, 50 сом зиёд кардам. Ман ин соли нав шуда буд, ки бо 20 сомон зиёд кардам. Шартнома бояд як сол давом дорад шакун. Вале раиси нави бозор Бахтиёр Саидзода мегӯяд, ин афзоиш қонунист, зеро вақте ки ӯ 3 моҳ пеш инҷо омад, дид, ки нархномаҳо ба меъёрҳои муайянкардаи хадамоти зидди инҳисории Тоҷикистон аз соли 2013 мутобиқ нестанд. Дар бозори шаҳри Истаравшан умуман агар як мо шабнигоҳдории молу маҳсулоти мардумро агар ба инобат бигирем, ба як метри квадратие, ки умуман муайян шудааст, дар шабонарӯзӣ 1,5 сомонӣ, дар маҷмӯъ дар дуконҳои бозор дар як моҳ 30 сомонӣ пардохт мегардад, ки ин хеле ҳам маблағи ночиз мебошад барои фаъолияти имрӯзаи бозор. Барои иҷора бигирем, агар дар як метри квадратии бозор на кам аз 30 сомонӣ гуфтагӣ муайян ва тасдиқ гардидааст. Ягон дукони бозори шаҳри Истаравшан ба меъёр, ба талаботи меъёр ҷавобгӯ нест. Баланд шудани нархи иҷора ва хадамоти бозорро фурӯшандагон бештар худсарии раиси нав мешуморанд ва қабул надоранд. Ман ба ман пул ба омад, ҳозир пул ба ман наметиҳам. Ҳозир аз шумо пеш омад. Маълим пул метиҳед, мегӯ ман наметиҳам. 300 наметиҳам, 400 наметиҳам. Азизҷон Раҷабов дар ин бозор нонвой аст. Вай ба иллати бемории саратон 7 маротиба кимиёдармонӣ шуда, ҳамчун маъюби гурӯҳи дуюм 108 сомонӣ нафақа мегирад. Вале моҳона барои ин дукони нонпазиаш 120 сомонӣ андоз месупорад. Маъмурони бозор ба ӯ низ гуфтанд, ки иҷорапулии зиёдтар диҳад. Бо мен сол нав шуд, ку бо хӯш кардосем. Аввал 350 месупурдам, бо мегӯяд, бо 500 сом дига месупурдам. Чикор кунам, супурда наметавонам ман. 350 сом шаводанома супурда намехуда, ду линга ном мекунам. Ордо қимат шудаги, кӯмиро қимат, ягон кас гап намезанад инда. Кӯмир 2 сомон шудаги, орд 260 сомон шудаги. Як линга нон 300 ном мешади, 300 сом пул мешади. Вообще тӯри номдоз шароит омада. Бозори марказии Истаравшан тобеи иттифоқи тоҷикматлубот аст ва шумораи дуконҳояш беш аз 450 ададро ташкил медиҳад. Фурӯшандагон мегӯянд, дар ҳоле ки ба иллати ҳамагирии COVID-19 ва баста будани марзҳо мол кам меояд ва мардум ҳам қудрати пешинаи харидорӣ надоранд, давлат бояд ба онҳо кӯмак кунад ва аз варшикастагӣ ҳифзашон намояд. Ҳама давлатҳо дастгирӣ карданд, халқа ҳозир Барномаи хабариро идома медиҳам. Донишҷӯёни даҳҳо донишгоҳи Қирғизистон талаб доранд, ки шартномаи таҳсили онҳо ба далели пандемияи коронавирус поин бурда шавад. Шумораи зиёде аз донишҷӯён дар натиҷаи пандемия ҷойи кор ё волидонашонро аз даст доданд, ки онҳоро таъмин мекарданд. Раҳбарияти донишгоҳҳо баъди баҳсҳои тунду сарусадоҳои донишҷӯён дар шабакаҳои иҷтимоӣ баръакс онҳоро ба ихроҷ таҳдид карданд. Гузориши навбатии мо дар ҳамин бора аст. Арген фақат ним сол аст, ки дар донишгоҳ мехонад. Бо оғози пандемия падараш ба илтиҳоби сахти шуш гирифтор шуд. Ҳамаи аъзои оила барои муолиҷа пул ҷамъ мекарданд ва таҳсили Арген масъалаи дуввумдараҷа шуд. Пули таҳсилаш 360 доллар дар як сол аст. Ҳамин ним сол кор кардам. Пешхидмат ва бармен будам. Мушкил буд. Ба донишгоҳ мефаҳмонам, ки аҳволи мо хуб нест, дар пардохти пул мушкиле мекашем. Мехостам андаке арзон кунанд ё ҳукумат кӯмак расонад. Мисли Арген дар Қирғизистон ҳазорон нафар ҳастанд, ки коронавирус як азизашонро бурд ё бепул монданд. Аз бас ки ба гуфтаи онҳо раҳбарияти донишгоҳҳо ҳеҷ гузаште ба онҳо накарданд, якҷоя шуда дар шабакаҳои иҷтимоӣ гурӯҳе сохтанд ва 5000 нафарро ҷамъ оварданд. Нишон ҳам доданд, ки дар чӣ шароите зиндагӣ мекунанд. Бӯи баде медиҳад, аз сақф об мечакад, бухориҳо кор намекунанд. На, кор мекунанд, ин пешрафт аст. Донишҷӯён мехоҳанд, ки ҳаққи таҳсил 2 баробар кам шавад ва бо ин талаб то назди вазири маориф ва раиси ҷумҳур рафтанӣ ҳастанд. Содир Ҷабборов, Алмосбек Бешиналиевич, хоҳиш мекунем масъалаи моро ҳал кунед. Охир мо ояндаи кишвар ҳастем. Садои донишҷӯёнро дар вазорати маориф ҳам шуниданд, вале гуфтанд ҳукумат ҳам чизе барои кӯмак надорад. Бояд вазъи моҳи июли соли 2020-ро аз ёд набарем, ки дар он вақт даромади донишгоҳҳо кам шуд ва барои пардохти музди кори муаллимон пул наёфтанд. Пул ҳам барои фароҳам кардани таҳсили онлайнӣ нарасид. Бояд гуфт, ки мушкилоти молӣ метавонад сабаби паст рафтани сатҳи таҳсил дар донишгоҳҳо шавад. Кенешбек Сайназаров, коршиноси соҳаи маориф, мегӯяд, ки вазорат мавқеи нодурусте пеш гирифтааст ва бояд саъй кунад, ки донишҷӯёну донишгоҳҳо бо ҳам забон ёбанд. Ин талаби қонунӣ ва барҳақ аст. Ман аз он истиқбол мекунам, чун мо дар ҷомеаи демократӣ зиндагӣ мекунем ва шаффофияту посухгӯӣ бояд барои ҳама бошад. Донишҷӯён мехоҳанд донанд, ки пул доданд, ҳоло натиҷа чӣ шуд. Баъди ҳаёҳу дар шабакаҳои иҷтимоӣ дар бораи поин бурдани ҳаққи таҳсил ба бисёре аз аъзои гурӯҳ дар шабакаҳои иҷтимоӣ таҳдид карданд, ки аз донишгоҳ ихроҷ мешаванд. Донишҷӯён гуфтанд, ки ақибнишинӣ намекунанд, шикоят менависанд, ба додгоҳ мераванд ва агар нашуд эътироз мекунанд. Ва низомиёни Русия дар Тоҷикистон ваксинаи зидди коронавирус дарёфт карданд. 1100 воя ваксинаи COVID-19 тавассути ҳавопаймо аз Русия ба пойгоҳи 201 расонида шудааст. Хадамоти округи ҳарбии марказӣ мегӯяд, дар навбати аввал ваксина ба кормандони тиббӣ, низомиёне ки дар навбатдории ҳолати омодапош қарор доранд ва ҳайати фармондиҳӣ гузаронида мешавад. Бинандагони азиз, бо ҳамин хабар мерасем ба поёни барномаи имрӯз. Ахбори аз ин бештарро чун ҳамеша метавонед дар сомонаи Радиои Озодӣ зер нишони www.ozodi.org бихонед ва наворҳоро дар Озодӣ видео тамошо кунед. Фаромӯш накунед, ки фардо ҳамаи шуморо бо хабарҳои нав бозам мунтазир хоҳам буд. Худро эҳтиёт кунед, азизон, ва худо нигаҳдори ҳар яки шумо.